Тарзи регистрация кардан дар биржаи Binance. Барои регистрация кардан дар шумо чӣ дар кор мешавад? Видеое ки айни ҳол тамошо доред, видеое ки тарзи регистрация кардан ссилка дорад дар поёни видео. Медроем ба ҳамин ссилка. Вақте ки шумо даромадем ба ссилкаи таги видео, шумо инам хеле пайдо мешавад. Равзана барои регистрация кардан дар инҷо шумо чӣ кор мекунед? Начат мекунед. Вақте ки даромаден, ина хеле пайдо мешавад регистрация по номери телефону или электронии почта. Агар ки шумо регистрация кунед, дар течени 2 ҳафта агар шумо ай $50 зиёда шудатон партоед, то $100 дар шумо бонус метиҳад Binance, яъне ки барои кешбекотон, барои хариду фурӯштон бе комиссия мешавад. Так чӣ кор мекунем? Регистрация по номери телефону. Дальше исаш осона, электронии почта мезанем, паролтонро мезанем. Электронии почтатон ҳаматон ахтона мезанем. Медроем паролтонро мезанем. Допустим, чӣ парола чӣ хел мезанем? Нигоҳ кунед, ядаф нишон метиҳам. Парол бояд ям хел бошад. Аввалаш ҳарфи калон бошад, баъд ҳарфи майда, допустим, бизнес, баъд рақам бояд бошад. 2023. Ана мехе бошад, баъд парола қабул мекунад. Агар ки мисоли ҳарфи калон амино набошад, қабул намекунад. Баъд инҷа галочкаи зарда мемонад, тамом создать личный аккаунт. ва дар инҷа чӣ хеле ки мебинед, мегӯяд ки инами суратҳоро ай болода нигоҳ кунед, сиёҳати нишонодагӣ ба яъне ки ай рӯи омадагишон якум кадом бошад, дуюм, сеюм кадомиш ва интихоб мекунем. Якум мебинем ки инами саузай, дуюмаш чоркунҷа инами ай ва сеюмаш иш. Всё окей. Чӣ хеле ки мебинем, аллакай мо аккаунт дорем, аккаунти мо создат шуд. Код подтверждение мегӯяд. Ва дар инҷа мо отправить мекунем получить код. Электронии почтаи мо да код меояд. Электронии почта кода мезанем ва отправить мекунем. Баъдан мо бояд верификатсияро бизгарем, барое ки ҳамаи чизҳои Binance дар мо дастур мешаванд. Мезгарем верификатсияро дар ҷое ки нависадаги подтверждение. Дар подтверждение плюсо метавонем бикунем, на ки айни ҳол дар мо пока что подтверждение басай. Медроем ва начат мекунем. Мезанем ному фамилия ва отчестватона. Чӣ хеле ки мебинед, инам хеле допустим примерно мезанем, допустим ягончи ва дата рождениятонро интихоб мекунем. Шумо правильно его рамашапр кунем, продолжить. Мебинем адрес проживания, ҷои зистонро менависем, допустим ҷои зистонро менависем примерно, да, мисол. Як шумо точно бинависем адрестона, чтоб ягон ҷо хато нашавад, ки ё ҳама вақте ки паспортонро сурат мегирем, ҳамашон дар шумо чӣ хел бигем нигоҳ мекунанд, ки турияю ки нест. Баъд индекстона як ҷои шумо ёфта метавонед, индекса шумо метавонед ай интернетда бинед, мисол ҳамин ҷои зистона индекси почта мекунед, тамом. Ва шаҳртона бори дигар ва номери телефонтон, тамом. Мезанед дальше. Анака нигоҳ кунед. Ҷа дар мебирояд ки дата паспорт ва водительские удостоверения. Шумо ҷо интихоб кунед паспорта. Водительские удостоверения қатъи мо накардагем, касое ки доранд метавонанд бинанд. Ба инҷа сделать фото мехонед, условиёша разрешить мекунед ва сделать селфи. Сделать селфиро выбор мекунед. Хатона сурат мегирем, бояд язали бошад ки пуштон фони сафед бошад. Дальше мебинед регистрация мезгарем. Баъдан интихоб мекунем DFA. Медроем ва нигоҳ кунед ҷо безопасности. Включить мекунем, выбирать мекунем Binance аутентификация. Включить ва нигоҳ кунед подтвердить телефон, включить Binance аутентификация. Дальше скачать мекунем приложениеро iPlay Market. Google аутентификация медроем. Скачать далее мекунем. Окей, Play Market скачать мекунем App Store. Баъд ай парола нигоҳ кунед дар поёни чеки нишонодагӣ ёки сканировать мекунед. Агар ки телефон набошад дастурна, поёна копировать мекунем парола. Нигоҳ кунед. Баъд медроем дар приложении аутентификация ҷа меҷақен плюса ввести ключ настройки. Зер мекунед дар ввести ключ настройки, ёки медроем навода шумо дар ҳеч намебироем. Баъд аккаунтро мезанед, допустим выбор мекунем Binance. Ҷа тури выбор кунем ки Binance. Англиси хати бо бинависем хубтаре, мо англиси хати нависдагем. Яка просто нишон додем. Баъд парола мондем, тамом. Дальше медроем дар инҷа далее мекунем. Баъд и парола ҳатман сахланӣ кунед дар ягон ҷо, монае ки дар ҳолате ки шумо гум мекунед телефонтонро ёки ягон чӣ мешавад барои идентификатсия, намеро бояд бизанем бидроем. Барои даромаданӣ ҳамон дар ягон ҷо сахланӣ кунем, монем бестаборем қадар ҳатман гум накунем парола. Баъдан далеро меҷиқем. Ҷа мебинем ки ҷо шидагиевад получить код.
кода зер мекунем, ай дар электронни почта код меяд, кода медироем, скопировать мекунем, ами кода мегирем ва дар инҷа зер мекунем, мемонемаш ва баъд ин коди бинансиро медироем, деги мушта ира зер мекунем, вставить, всё, далее. Чаля кидем, аллакай гузашт, назад к безопасности. Уже инам қавол сонай кор, я онҷо пил надорам. Всё, назад к безопасности мекунем. Уже дидем ки шумо ҳаматон гузаштаги верификатсия, идентификатсия ва ягон чиз дига мондаги нест. Ин ҳамон приложение ки Binance регистрация кардагимон. Мо дар Play Market медироем, скачат мекунем ва чаля гуфтем, аллакай ҳамаша гузаштем, ба ҳамин тамом метавонем сум гузаронда торговаться кунем. Аллакай аккаунти шумо 100% тайёр дар Binance, метавонед ки даромада кор кунед ва барои харидани криптовалюта, барои тарзи сум партофтан, агар кифоратон ки даромадтонро зиёд кунед дар Binance, мақсад грамотно инвестировать кунед, шутоби суматон зиёд шава, метавонед ки курси ман сармоягузори Play Market скачат кунед ва курса гузашта ҳамаи инвестированиро айнол ёд гиред. Курс дар Play Market аллакай дастрасай, метавонед дурои скачат кунед. Касое ки мехоҳанд полни сармоягузори хушрӯ ёд бигиранд, полни секретҳои сармоягузори ёд бигиранд, грамотно инвестировать кунанд, дар айдиё иштирок кунанд, P2P кор кунанд ва сармоягузори дарозмуддат кунанд, метавонед курса скачат кунед. Курс барои шумоай, ҳамада дастурнай метавонанд скачат кунанд. Барои касое ки телефони iPhone доранд, айни ҳол программа тоқа дар Play Market iPhone доранд, ва метавонед истифода бурда приложениро. Шумо метавонед ки дар мо нависен, дар WhatsApp ёки Instagram мо PDF формата харидорӣ кунед. Ҳамин чиза ягон фарқи надорад ҳамин барнома, ба воситаи PDF формат гузаред. Ва касое ки мехоҳанд курса дастрас кунанд, дар мо бинависен барои полни доступ додан дар курс. Мо дар шумо ҳамаша мефаҳмонем. Курса харида шумо полни курса мезгаред. Ҳама секретҳои сармоягузориро дар инҷа ёд мегиред.